дар сеюмин рӯзи мусобиқаи ҷудои Гран-при Тел-Авив се варзишгари тоҷик ба майдон баромаданд. Як нафар дар вазни то 90 ва ду нафар дар вазни ҷамъи 100 килограмм нерӯ санҷиданд, ки натиҷаи онҳоро манзуратон мегардонем. дар вазни то 90 килограмм дар Гран-при Тел-Авив Комроншоҳи Устопирён тоҷикистонро намояндагӣ мекарду дар даври аввал озод ва дар даври дуввум бо Пётр Кучера аз кишвари Полша нерӯ санҷид. ин нерӯсанҷӣ беш аз 3.5 дақиқа тӯл кашида ҳарду варзишгар ҳам дутои танбеҳ дарёфт карданд. бо ин ки варзишгари тоҷик дар сониҳаи охир фаъолтар буд, аммо довар боз як танбеҳи дигар ба Комроншоҳи Устопирён дода Пётр Кучераро ғолиби ин вохӯрӣ намуд ва варзишгари тоҷик аз идомаи рақобат маҳрум гардид. дар вазни ба изофаи 100 килограмм низ рақобати варзишгари тоҷик Шакармамад Мирмамадов ҳам дар муқобили Токтогонов Бекболот аз Қирғизистон бо ҳукми довар ва бо шикасти варзишгари тоҷик ба анҷом расид. ду варзишгар бо ҳам набарди шадид анҷом дода, ҳангоми иҷрои усул Шакармамад Мирмамадов аз сӯи довар ҳукми Хансоку Маке дарёфт карда, ӯ ҳам аз идомаи рақобат маҳрум шуд. ниҳоятан Тимур Раҳимов охирин варзишгари тоҷик буд, ки дар Гран-при Тел-Авив ба майдон баромада дар муқобили Ндаим Багник, ки қаҳрамони Африқо дар риштаи ҷудо мебошад, нерӯ санҷид. дар ин нерӯсанҷӣ пас аз гузашти 3 дақиқа ва рақобати шадид, варзишгари тоҷик як имтиёзи вазари аз варзишгари сенегалӣ касб кард. аммо дере нагузашта Ндаим Багник тавонист ҷудокори тоҷикро бо имтиёзи ипон шикаст диҳад. ҳамин тавр иштироки варзишгарони тоҷик дар Гран-при Тел-Авив ба анҷом расида беҳтарин натиҷаро Беҳрӯзи Хоҷазода касб кард, ки дар вазни худаш дар зинаи ҳафтум қарор гирифт. зимнан ҷудокорони тоҷик ҳамчунин имкон доранд дар дигар мусобиқаҳои байналмилалӣ барои холҳои олимпӣ ва умуман рохатҳои олимпӣ талош намоянд, зеро дар пеш ба андозаи кофӣ мусобиқаҳои литсензионӣ ва радабандӣ вуҷуд доранд.